ассалому алайкум дӯстони азиз. Мавзӯи навбатии мо аст аз фанни биология. Бо шумо ҳастам ман Исмоилов хушбахт, омӯзгори фанни биология. Мавзӯи навбатии мо аст дар бораи таркиби химиявии ҳуҷайра. Хуб, ҳамаи организмҳои зинда аз ҳуҷайра таркиб ёфтанд, ки ин яке аз меъёри мавҷудоти зинда буд. Яъне ҳуҷайра воҳиди хурдтарини тамоми организмҳои зинда ба ҳисоб мерафт. Ва дар таркиби химиявии ҳуҷайра кадом моддаҳо дохил мешаванд, имрӯз ҳарф мезанем дар бораи онҳо. خب ба таркиби химиявии ҳуҷайра зиёда аз 80 элементи системаи даврии Дмитрий Иванович Менделеев дохил мешавад, ки дар қисматҳои гуногуни организми одам ҷойгир шудааст ё умуман дар қисматҳои гуногуни ҳуҷайраи организмҳои зинда ҷойгир шудааст ва таркиби химиявии организмҳои зиндаро ташкил медиҳад. Ва ин 80 элементе, ки дар системаи даврии Дмитрий Иванович дида мешавад ва дар таркиби организмҳои зинда вомехӯрад, ин 80 элементро ба се гурӯҳ элементҳо тақсим мекунанд. Гурӯҳи якум макроэлементҳо, гурӯҳи дуюм микроэлементҳо ва гурӯҳи сеюм бошад ултра микроэлементҳо мебошанд. Хоб, аз чӣ лиҳоз элементҳоро ба ин гурӯҳҳо тақсим карданд? Аз рӯи миқдор, маънои калимаи макро мешавад бисёр, маънои калимаи микро мешавад хурд, макро калон, микро хурд ва ултра микро беҳад хурд. Яъне ин аз рӯи андозашон несту аз рӯи миқдорашон. Миқдори макроэлементҳо дар таркиби ҳуҷайраи организми зинда бисёр аст. Масалан 98% массаи ҳуҷайраи организми зиндаро ташкил медиҳад. Миқдори микроэлементҳо бошад аз 0.001% то 0.001%ро ташкил медиҳад, ки яъне ки массаи ҳуҷайраро беҳад массаи ками ҳуҷайраро ташкил медиҳад. Ва ултра микроэлементҳо бошад аз микроэлементҳо низ миқдорашон дар ҳуҷайра камтар аст. хоб, акнун макроэлемент ба гурӯҳи макроэлементҳо кадом элементҳо дохил мешаванд? Карбон, нитроген, оксиген, гидроген, сулфур, фосфор ва боз дигар элементҳо низ дохил мешаванд дар қабили натрий, магний, ки дар инҷо оварда нашудааст. Хоб, карбон, нитроген, оксиген ва гидрогенро дар аҷогӣ мегӯянд элементҳои узвзо. Элементҳои чӣ? Узвзо. Яъне элементҳое, ки дар ҳосил намудани моддаҳои органикӣ иштирок мекунанд. Моддаҳои органикиро ба бургар моддаҳои узвӣ меноманд ва ин элементҳоро элементҳои узвзо мегӯянд, вақтое ки дар таркиби моддаҳои органикӣ асосан карбон, нитроген, оксиген ва гидроген аст. Сулфур ва фосфор дар якҷоягӣ бо карбону нитрогену оксигену гидроген мешаванд биоэлемент. Сулфур ва фосфор биоэлемент дар якҷоягӣ бо ин чор элемент ва ҳамагӣ 98% массаи ҳуҷайраро ҳамагӣ ҳамин чор элемент ташкил медиҳад: карбон, нитроген, оксиген, гидроген. хоб, гурӯҳи микроэлементҳо дохил мешавад рӯҳ, мис, ёд, фтор, кобалт, бор, молибден, ванадий ва дигар элементҳо. Ба гурӯҳи ултра микроэлементҳо бошад уран, радий, тилло, нуқра, бериллий, сезий ва селен дохил мешаванд. ин элементҳо дар қисматҳои гуногуни ҳуҷайраи организми зинда мавҷуданд, аз қабили қисматҳои гуногуни ҳуҷайраи одам мавҷуданд ва вазифаҳои муайянро иҷро мекунанд, ки дар бораи вазифаҳошон боз гап мезанем. хоб, марҳамат, нақши элементҳои химиявӣ дар организм, яъне дар организми одам, дар организми ҳайвон, дар организми растанӣ, яъне дар организми зинда элементҳои химиявӣ чӣ нақш доранд? хоб, дар ин ҷо овардем синкум. Яъне ин элементе ҳаст, ки дар синтези инсулин иштирок мекунад. Инсулин ин гормони ғадуди зери меъда аст, ки дар кам кардани миқдори қанд дар таркиби хун иштирок мекунад. Миқдори қандро дар таркиби хун кам мекунад ва ҳамин синтези инсулин дар кадом элемент иштирок мекунад? Синкум. хоб, элементи дигар ёд. Элементи ёд иштирок мекунад дар синтези тироксин низ ба монанди инсулин гормон аст. Гормоне, ки аз ҳисоби ғадуди сипаршак лосиб мешавад ва дар ғадуди сипаршак дар синтези ҳамин гормони ғадуди сипаршак кадом элемент иштирок мекардааст? Ёд. хоб, элементи дигар оҳан иштирок мекунад дар синтези гемоглобин. Саволе ба миён меояд, ки барои чӣ ранги хуни инсон сурх аст? Баъд ҷавоб мешавад барои он ранги хуни инсон сурх аст, ки дар таркиби хуни инсон гурӯҳи ҳуҷайраҳои сурх, яъне эритросит вуҷуд доранд, ки ранги онҳо сурх аст. Баъд боз савол мешавад барои чӣ эритросит ранги сурхро дорад? Баъд ҷавоб медиҳем, ки дар эритросит махсус як сафеда аст, гемоглобин рангаш сурх аст. Боз савол мешавад ба хотири чӣ ранги гемоглобин, ҳамин сафедаи гемоглобин рангаш сурх аст? Гемоглобин сафедаест, ки аз ду қисмат иборат аст: гем ва глобин. қисмати ғайрисафедавии гем ва қисмати сафедавии глобин. қисмати ғайрисафедавии ҳамин гемоглобин гем оҳан дорад ва оҳан дар шакли оксидшуда ранги сурхро медиҳад.
به این خاطر در ترکیب گماگلوبین از حساب موجود بودن آهن اکسید شده رنگ گماگلوبین سرخ است و رنگ اریتروسیت سرخ است و رنگ خون چی سرخ است. خب یعنی سینتز گماگلوبین آهن اشتراک میکند، به این خاطر میگیم که در ترکیب گماگلوبین چی است؟ آهن است. خب магний. дарси пурраро метавонед аз телеграм канали мо дастрас намоед. ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.